Ҳозир зиёда аз 43 давлат 350 варзишгар иштирок мекунанд. Ба фикри шумо, натиҷаи хуб ба даст мебиёранд бачаҳои тоҷик? Ягон баҳона ёфта наметавонем, фақат барои мо натиҷа биёрем. Финанс мегӯянд, го ҳамин ҳама чи акаго да маблағ вобастагӣ дорад. Ҳамун гонораротон хела дигаргун шуд. Мисол, якум ҷо 3000 доллар аст, гранд-слам 5000 доллар аст. Дар мусобиқаи мастер ҷудо ин ранги намуди ММА нест, ки мисол дар 6 моҳ як бор ҷанг кунӣ. Ҳар моҳ мусобиқа аст. Дар гран-при аз ҳама сермедалтарин манам, нӯҳ медал дорам: сета медали тилло дар гран-при, дута нуқра. Ҳар як медалтон 3000 долларӣ, агар хато накунам. Бубинед, ака, дар ҳамин гран-при, ки маҳз дар Тоҷикистон мегузарад, асосии ҳарифои мо аз кадом давлатанд? Пеш хурсанд мешудӣ, масалан, қати Тайланд мефуромадӣ ё ки қати ягон Лебанон, ё ки қати ягон африканс. Ҳозир ҳамаи авваё мутахассиси Ҷапон. Булочка нест. Нест, нест, короче. Спасибо большое авиакассе «Авиаточ». Все авиалины во все направления. Ребята качественно выполняют свою работу. Ну и, конечно, онлайн-регистрации. Вот сейчас я без проблем приехал в аэропорт. У меня онлайн-регистрация, посадочный, все уже готово. От души, ребята. Устод Пириён, ассалому алайкум. Салому алайкум, ака. Тайёриё ба ҷашни гран-при чӣ хел рафта истодааст? Шукр, нағз. Тайёриҳо беҳад хуб, дар сатҳи олӣ гузаштааст. Ҳама бачаҳо тайёриҳошон хубай. Дар як рӯз ду маротиба машқ, сбор, ҳама якҷоя сарҷам. Якум дараҷа олимпиада меистад, дуюм чемпионат ҷаҳон меистад, сеюм мусобиқаи мастерс, яъне ситораҳои ҷудо, касе ки рейтингаш топ 32 аст, ҳама иштирок карда метавонад, баъд гранд слем, баъд гран-прикс. Ин мусобиқаҳо очко метиҳанд, рейтинг барои олимпиада холҳои зарурӣ метиҳанд. Ин бори аввал аст, ки дар Тоҷикистон мешавад. Бисёр барои варзишкарои худмон хуб аст, ки имконият аст, ки ҳамин холҳои олимпиадаро бигиранд. Барои роҳхат ба бозии олимпӣ. Ин барои ҷои якум 700 очко метиҳад, ҷои дуюм 490 очко, сеюм ҷо 350. Баъд ҳамин ҳар як схватка, ки мезанӣ, очко ҷамъ шуда мегирад, мисол, аз 40 очко, 60, 80 то ҳафтум ҷора очкои хуб метиҳад. Ҳамин камеам бошад, маълумот диҳед дар бораи ҳамин гран-при. Ҳозир зиёда аз 43 давлат заявка кардагия барои иштирок дар ҳамин гран-при Душанбе. 350 варзишгар иштирок мекунанд дар ҳамин 43 давлат. Дар ҳар як вазн аз 20 нафар зиёд аст. Вазни ман 22 нафаранд, вазни 81 32 нафаранд, 73 бо бисёртар. Дар ҳама вазнҳо рақибои хуб омадагианд. Ҳама давлатҳои: Франсия заявка додага, Ӯзбекистон, Корея заявка додага, бисёр давлатҳое, ки ҳамин ҳарифҳои пурқувват ҳастанд. Вазни мада, мисол, серб аст, дута франсуз аст, дута узбек аст аз давлати ҳамсоя, Монголия, бисёр ҳарифҳои хуб ҳастанд, ҳама заявка додага. Баъд ин гранд-слемда шумо чандта схватка мекунед? Мисоли гап, баромад ба финал чӣ хеле як камтар маълумот. Иҷа жеребьёвка мешавад, ҳашт беҳтаринҳо аз ҳисоби рейтинг ҷудо мекунанд. Баъд якум, мисол, 50 нафар бошад, якум схватка касе гирифт, бурид, меистад, бойдодагӣ аут мешавад, 25 нафар меояд. Дуюм схватка бо 12 нафар мемонад, сеюм схватка шаш нафар мемонад, чорум схватка барои финалбозӣ, панҷум схватка. Як рӯза панҷ схватка мегирем да. Бача. Вақти асосӣ 4 дақиқа. Агар гӯштин баробар бошад, золотая оценка, голден скор мегӯянд, чанд дақиқаи дигар бошад то партофти тиллоӣ, золотая оценка. Ба фикри шумо, ба даст меоранд, натиҷаи хуб ба даст мебиёранд бачаҳои тоҷик? Албатта, дар ин ҷа дар вазни 66 килограмм Эмомалӣ Нуралӣ аст, Обид Ҷебов аст, бисёр паҳлавонои хубанд, Саид Аброров аст, 73 кило Беҳрӯз Хоҷазода аст, Маҳмадшариф аст, Рамазонов аст. Баъд 81 килограмм Сомон Маҳмадбеков аст, анин Шодмон Ризоев аст, баъд Муҳаммадҷон Абдуҷалилов аст, Сайфиддин Сайфиддинзода аст, 90 кило ман худам, баъд Ҷаҳонгир Маҷидов аст, бо Ҳақназар Назаров аст, анин Акмал Муродов аст, иштирокчи бозии олимпӣ. Баъд сангинвазно мо бо шанси хубтар дорем. Инҷа Темур Раимов аст, дар мировой рейтинг якум аст дар байни дунё, ҷудои сангинвазн. Мирмаҳмад, Шакармаҳмад аст. Бисёр бачако, ҳама шанси хуб дорем, ки дар инҷа медал ба даст биёрем, иншоалло. Ҳама шабу рӯз меҳнат кардем, ки дар пеши ҳамватанони худ ҳамин гӯштини хуб гирем, ки ба ёро хурсанд кунем да. Сарвари нави ҷудои Тоҷикистон, Федератсияи ҷудои Тоҷикистон, ба фикри шумо, аз омадани ӯ бисёр чизо дигаргун шуд? О, албатта, мо ҳамаро сарҷамъ кардан. Аз ҳама чизи муҳим сарҷамъӣ буд. Пеш ман, мисол, дар Хуҷанд, дар ноҳияи, дар вилояти Суғд, дар шаҳри Хуҷанд, дар Ҷаббор Расулов, дар кӯҳистони Мастчоҳ машқ мекардам. Яъне Сомон дар Иркутск буд, Темур дар Ленинск район буд, дар Рӯдакӣ, Беҳрӯз дар Варзоб буд. Имрӯз бошад, ҳама мо сарҷамъем, коллектив, мисол, бо ҳамдигар ранги акаву додар, шабу рӯз қатъӣ дар як ҷо машқ мекунем. Бисёр сарҷамъӣ худаш уже натиҷа аст. Баъд мусобиқаҳо, машқҳои дастаҷамъӣ, сбор о доим роимо кардестам. Бисёр як ҳамин такони хуб шуда, бисёр як толчок и хуб шуда барои мо ҷудаисто. Пеш, мисол, ман дар Хуҷанд иқа ҳариф надоштам барои машқу нагрузка гирӣ. Ҳозир дар инҷа, дар Душанбе, ҳама ҳамдигаримонро ёрдам мекунем. Бисёр вай хуб шуд. Мо бисёр ҳамин бачаҳо ҳама миннатдорем да барои роҳбарияти федератсияи нав. Тез тез мебиёянд, қатъи варзишгаро суҳбат мекунанд, чӣ камбудӣ аст, чӣ аст, результат и дар паҳлӯи шумоем. Мо ҳам ҳамин гуфтиҳое, ки ҳам мотиватсия мешавад, ҳам бо як энергияи дига мешавад. Пеш бесарпаноҳ будем, ҳозир дигар ягон камбудӣ нест. Фақат машқ кардан кор, результат додан кор, тамом. Дигар ягон пеш бисёр чиз вай мешуда барои сафар омадан, ба мусобиқа омадан, дастгириҳо бисёр хуб. Ҳозир бо хубтар, бо нағзтар шуд. Дигар ягон, мисол, либоси нав овардан аз Япония барои мо, либосҳои кимонои Мизуно, форма кардан. Ҳозир якин ҳамаш корбарӣ кардастанд. Духтурои мутахассисои хуб мебиёранд, аз Грузия мебиёранд мураббиё. Ҳозир як мурабби ҷопонӣ аст, бо мураббиёи хубтар, бо нағзтар, витаминизатсия то ҳатто физиотерапевт, ҳама чиза гуфтан, мо ташкил мекунем. Баъд аз Гран-при дигар ягон баҳона ёфта наметавонед, фақат барои мо натиҷа биёред. Худашам то Олимпиада як солу як моҳ монд, то Олимпиадаи Париж. Манам ин охирон бозии олимпим аст. Синни соли манам 30 даромада. Ин сеюм Олимпиада: 2016 Риода, 2021 Токио, худо хоҳад, ҳамин последний Олимпиада, иншоалло. Кӯшиш мекунем, ки хуб баромад кунем, шам шараф миллата бардорем. Аз рӯи хате ки шумо ҳозир да маълумот доред, савол омад. Якум савол медонед чӣ хали, ака? Финанс мегӯянд ку, ҳамин ҳама чи, ака, да маблағ вобастагӣ дорад. Маблағ, мисоли гап, ойликотон ё ки ҳамун чӣ мегӯянд, гонорар мегӯянд ку, да ММА гонораре ку, ҳамун гонораротон ана хела дигаргун шуд, хела хестак. Не, Гран-прио, мисол, якум ҷо 3000 доллар аст, дар Гранд-слам 5000 доллар аст, дар мусобиқаи Мастерс 8000 доллар аст, дар чемпионат ҷаҳон 25 000 доллар аст. Ира ки метия? Ина федератсияи байналмилалӣ, ҳамун фонди мусобиқа. 100 000 доллар аст, 14 вазн мешавад: ҳафт вазн духтаро, ҳафт вазн писаро тақсим мекунад. Бисёр хуб. Баъд шумо номбар кардем, ана Гран-при иштирокчиёша номбар кардем. Чанд нафараш аз ноҳияи Ҷаббор Расулов аст? Мо ду нафар. Ду нафар? Чӯ кам? Аз вилояти Суғд ду нафар, чунки ин намуди олимпӣ аст, акай Бардин. Ҷудо бисёр конкуренсия бисёр сахт аст. 2-3 ҳафта пеш дар ноҳияи Ҷаббор Расулов будам бо Фаридун Одилов ва ба ҳамун мактаби шумо омадем, ки дар ҳамон ҷо мутахассисон, устодони мактаби шумо ба ман маълумот доданд, ки танҳо мактаби шумо бо тамоми республика конкуренсия мекунад, яъне ки бо зиёда аз 100 нафар чемпиони Тоҷикистон дорад танҳо мактаби шумо. Дар мактаби мо, чӣ хеле ки гуфтан, дар он ҷа намудҳои гӯштини самбо аст, гӯштини миллӣ аст, ҷудо аст. Дар намуди дзюдо имсол се нафар шогирдо буданд дар байни калонсоло. Ҳамроз Раҷабов буд ва ҷои сеюм шуд. Сайфзода Сайфиддин ҷои дуюм шуд. Аз ҳисобе ки рейтинги Сомону Шодмон баландтар буд, як варзишгари моро хат задам. Фақат Сайфзода гӯштин гирифт дар 90 кило. Ман бачаҳои дигари, мисол, ҷавонон, наврасон, анин Ҳусейни Фарзиншоҳ чемпиони ҷаҳон шуд мисол, дар Армения аст мактаби мо. Анин бисёр бачаҳо дар ҷаз, Саиднабӣ чемпиони Осиё дорем, Диловар Холов дар ҳамон мактабе ки шумо рафтед, мисол, Фаридунам дар ҳамонҷа ҳам ба ҳайси мураббии гӯштини тарзи озод дарс метиҳад. Дар оҷа ман худам директор ҳастам дар мактабе ки шумо рафтед. Хабар дорам. Соли 1989 падар он мактабро сохтам. Дар онҷа якумин шогирди худ соли 1994 ҷоизадори чемпиони Осиё шуд. Баъд дигар дар чемпионати республика ва баъд мусобиқаҳои Осиёву ҷаҳонӣ, мисол, дар ҳамун мактаб, дар ҳамун қишлоқе ки, деҳае ки шумо рафтед, мисол, манам дар ҳамун мактаб тамрин карда баромадам. Дар ҳамун деҳа ду бор иштирокчии бозии олимпӣ, дар ҳамунҷа бо ҳамун дастгирии мураббиё, бо роҳбарии падар ба ҳамин дараҷаҳо расидем. Нигоҳ кунед, акаи Устопиён, хато накунам, агар шумо гуфтен, имсол охирин, ҳамин солу соли охирин имконияти шумо аст, ки дар бозиҳои олимпӣ ягон натиҷаи хубро ба даст ёред. Агар, мисоли гап, статистикаро нигоҳ кунем, агар мушоҳида кунем, дар он ҷо синну соле ки, мисоли гап, ҷудочиён метавонанд баромад кунанд, аз 30 сола поён ё аз 30 сола боло? Ҳар хел аст, аз то 34 солаҳо ҳастанд. Ҳамин нав дар чемпионати ҷаҳон дар Қатар омадем, як вазни 90 килограмм аз Швейтсария аст, вай 34 сола аст. Он мисол, як ҳарифи дига бо Темур гӯштин гирифт, вай 34 сола аст. Теди Ринер, вай барои ҷои сеюм бразилец гирифт, вай 36 сола. Акун ман фикр мекунам, ки ин охирон ваи ман аст, чунки агар ту тяжеловес бошӣ, вес гонять намекунӣ. Вай ман қариб 12 сол бозе вазни 90 килограмм, дар ҳар як мусобиқа 7-8 килограмм вес гонять мекунам. Баъд дзюдо ин ранги намуди ММА нест, ки мисол дар 6 моҳ як бор ҷанг кунӣ. Ҳар моҳ мусобиқа аст. Ду се мусобиқа иштирок кардӣ, рейтинги ту паст мешавад. Ҳар моҳ ту бояд дар форма бошӣ. Мисол, ҳар моҳ мусобиқа аст, гран-при, гранд-слем. Мисол, ана имрӯз дар рӯзи якшанбе дар Австрия буд гран-при, ҳафтаи дигаре дар Душанбе аст, бо баъд аз 10 рӯз дар Қазоқистон гранд-слам аст, бо баъд аз 2 ҳафтаи дигараш дар Уланбатор гранд-слам аст. Баъд мусобиқаи мастерс, беҳтаринҳои дунё, дар Венгрия мешавад. Дигар ҳам мусобиқаҳо, ҳар моҳ қариб ду мусобиқа аст. Ҳар моҳ вес гонять кунӣ. Баъд ман фикр мекунам, ки ин охирон бозии олимпӣ аст. Умуман, дар ҳамин дар гран-при аз ҳама сермедалтарин манам, нӯҳ медал дорам: сета медали тилло дар гран-при, дута нуқра, чорта биринҷӣ. Ҳар як медалтон 3000 долларӣ, агар хато накунам. Медали тилло 3000 доллар, медали нуқра 2000 доллар, медали биринҷи, бронзи 1000 долларӣ. Аз ин 20 фоизаш барои мураббӣ меравад, тренер. И понятное дело, ки, мисоли гап, чизое ки барои тренер, барои мураббию, барои витаминизация, барои подготовкаи чизо, ҳамаш расходи худша дорам, медонам, рост мегӯед. Ана бо як саволи дига ба вуқӯъ меояд. Бубинед, ака, дар ҳами гран-при, ки маҳз дар Тоҷикистон мегузарад, асосии ҳарифои мо аз кадом давлатанд? Асосии ҳами давлати пурқувваттарин дар дзюдо, ки, мисоли гап, ғалаба бар ҳамон бар варзишгарони ҳамон давлат, мисоли гап, обрӯ, шаъну шарафта мебардорад. Мисоли гап, дар ММА бачаҳо ай Баҳрейнам, барои спортсменои ММА Тоҷикистон баҳрейниёя бридан, яъне бачаҳои қавқозианд, мисоли гап, ай Россиян ҳамашон, ё ки Россияро бридан, обрӯи зур метиҳад. Дар дзюдо кадом давлата, бар зидди варзишгари кадом давлат ғалаба кунӣ, ки обрӯят баланд мешавад? Дзюдо, ака, аз ҳама дар ҳамин намудаи олимпӣ аз ҳама серконкуренция ин дзюдо аст. 176 давлат дар бозии олимпӣ иштирок мекунанд. Ҳозир пеш хурсанд мешудӣ, масалан, қатъи Таиланд мефуромадӣ ё ки қати ягон Лебанон ё ки қати ягон африканс. Ҳозир ҳамаи авваё мутахассиси Ҷапон ё ки мутахассиси Франсия ё ки Бразил гирифта. Ҳозир ягон то ҳатто ҳамин туркмено, 3 сол, 4 сол пеш қати туркмен мефуромадӣ, хурсанд мешуд, ки якта ҳаст, ман меқапам, мезанам. Ҳозир ваям қати мутахассисҳои ҳам гурҷӣ, ҳам японс кор кардаистанд. Ҳозир ҳама як хел нест. Пеш бо индус мефуромадӣ, хурсанд мешуд, ки якта ҳаст, мезанамаш. Ҳозир тамом. Ва ҳозир ҳамаи ваё дар Япония машқ мекунанд. Бо соле ки то сол наздиктар мешавад барои Олимпиада, ҳама дастаҳо барои олимпийский очко ҳама мебиёяд. Ягон сус намебиёяд, ки хурсанд шавӣ, ки о, якта ҳаст. Булочка нест. Нест, нест, короче. Беғайр аз ана ҳамун маблағе, ки ана дзюдои федератсияи дзюдои ҷаҳонӣ ба шумо, мисоли гап, тӯҳфа мекунад, дзюдои федератсияи дзюдои Тоҷикистон ба шумо ягон чи ваъда кард раиси нав? Раис гуфтам, баъд аз ҳамин гран-при барои 35-40 нафар моҳона, яъне зарплата мемонанд. Касе хуб баромад кунад, ман бо хубтару нафсар нигаҳбинаш мекунам. Ҳама чиз аз худи варзишгар вобаста аст. Натиҷаи хуб додӣ, дастгириам бо хубтару нақстар мешавад. Ҳозираш федератсияи навқартӣ бисёр дастгириҳошон хеле, гуфти вай, ки уровень иш дигар хеле бад. Аз санаи кадом рӯз то ба кадом рӯз гран-при баргузор мегардад Душанбе? Аз дуюм то чорум. Рӯзи якум 60-66 вазн мекашад, рӯзи дуюм баромад мекунад. Рӯзи дуюм 73, 81 вазн мекашад, рӯзи сеюм баромад мекунад. Рӯзи сеюм мо 90 кило, 100 сангин вазно вазн мекашам, рӯзи чорум баромад мекунем. Кул 3 рӯз мешавад: дуюм, сеюм, чорум. Мошоалло, ҳаракат мекунем, устод Пирҷон, ҳаракат мекунем. Моям аккредитатсия меян ку, аккредитатсияи ҷудоро гирем, иншоалло, биёем, дар бартон бошем, худо хоҳад. Беҳтарин мешавад, биёед. Бисёр имрӯз мо ҳамон толоре, ки мусобиқа баргузор мекардад, мо рафта будем. Бисёр омодагиҳошон дар сатҳи баланд, бовар кунед, ранги чемпионати ҷаҳонам хел омодагӣ бисёр дар сатҳи баланд рафт. То ҳатто аз Матч ТВ омада вай мекунанд, аз канали Россия 3 рӯза вай гирифтаги, аренда мекунанд, чӣ мегӯм, омада съёмка мекунанд. Ҳамун камераҳо бояд ба байналмилалӣ ҷавобгӯ бошанд. Бисёр. Видеорою чизо. Хуб, устод Пириён, ташаккури зиёд барои маълумоте, ки шумо ба ман додед. Шумо аввалин дзюдокори, дзюдочии Тоҷикистон аст, ки ҳастед, ки бо ӯ мо интервю мекунем. Ташаккури зиёд ба шумо, муваффақият шумо орзумандем. Ман бошам, аз пайи гирифтани аккредитатсия мешавам. Саломат бошед, ака Бардин, биёед, мо мунтазир. Ташаккур, иншоалло. Нигаҳбонтон.